Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Бародаро, имрӯз қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ, якшанбе бозори Эшбексатторов Гаравтӣ. Имрӯз молам кам аст, хунукида одамам кам аст. Бародаро, ба қадри имкон навор кардем гӯҳои гусоладор, ғуноҷино, қачаҳо, буқо барои бастан буқои калони живоивес, молои майда, баррача навор кардагем. Бародаро, видеоро пурра тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канал обуна шавед барои пешрафти канал яктаи лайк. Наворо сар кардем, видеоро пурра тамошо кунед. Суроғаи мо вилояти Хатлон, ноҳияи Ҷиликул, Дӯстӣ, хоҷаги Эшбексатторов, ориентир пушти заправкаи Баҳороил. Бародаро, рақамое ки дар рӯи экран мебинед, WhatsApp аст, телефоншам кор мекунад. маълумоти пурра дар бораи Еврозабор гирифтани бошед, якта навор кардагем дар бораи Еврозабор. Силкаша дар комментария мемонем. Бародаро, бидороен тамошо кунед, маслиҳат кунед, заказ кунед. Бародаро, сар кардем навора аз молбозори Дӯстӣ Ҷиликул, Эшбексатторов ғуноҷин савдо шудааст. Ай 36 то 39 бозор кардааст. 3600 то 3900. Ира ёра соҳибша сёмка кард. Бозор қандай бугун бозор? Бозор яхшы экан мана. Қор билан бошаб ҷаттиқ бозор. Бозор холӣ айбош. Бародаро. Акага салом деп қо'ying. Анвар aka salom qabul qilamiz. So'ngser necha bo'ldi ekan? So'ngser hozir bo'lgani o'rtada o'tirgandiki 12 ming deyapti. Go'y gusolador gusolash moda budas 12000 mega muomila dora. Oли savdo shidagi nabudas. Barодаро, mol behad kamay, odamam kamay, xaridorам, фурӯшандам камай. Ба қадри имкон барои шумо навор мекунем. 12000 гуфтеста муомила дора. Бародаро, я ба ҳузур шитагар ба фикрим ки хушу савдоам кардагӣ нест. Оз бо мебинем ҷои говои гусоладор мерем, то мебинем бо. Бародаро, ина говои гусоладор савдо шид 8300 сомонӣ. гусолаш бо қача будааст, неки хеле гусолаи хушрӯ нест. Миёнайда қатшам гӯни говам худиш миёнайда. Пародашам, қатшам, ширшам мувофиқ ҳамин нархиш. 8300 сомонӣ савдо шудааст. Бародаро, гусолаш бо қача. То пири бад нест. 3-имзой ё 4-имзой. Ина бародаро, гови ёш 8500 нархиш муомила дора. Гусолаш мода я? Гусолаш мода. Чандимзой аи? 2-имзой. Гови ёш ай. Бародаро, 8 гуфтестай муомила дора. Бозор чика? 72 7200. Шириш чанд қай? 2 литр шир дошт. Ина бародаро, гов савдо шудааст. Гови гусоладор, гусолаш бача 14000 харидааст. На чочош. Чочош рома намудааст. Кам қараб ҷошон алхила. На гусолаш. Гусолаш неки устунғавз бақвата. Бақача будааст. Ширша чанд ха гуфака? 7 литр гуфта фурӯхтааст. Бародаро, 14000 харидааст. ина бародаро, гови гусоладор, гусолаш мода будааст. 11000 нархиш. Суту қанча буна? 6-7 литр шир ва гарантиш мега. 11000 нархиш муомила дора. Бозор нечи сураади бозор? То 9500 кардааст. Бародаро, гови гусоладорам бисёр дуромадагӣ нест. 5-6 та дуромадааст. авоёрам навор кардаистем. Бародаро, ина ғуноҷин барои молкунӣ, ғуноҷин устунғавз хушрӯча. нархиш 6 гуфтест додагай, 5100 сум бозор кардагай, баланди баландиш. Ғуноҷин. Ина бародаро, нархи қачоқи 6000 иш 35 бозор нечи қилди?
Bunasını 5 mi? Bira 5000 kadar. Buna ne çıkıldı bazı? 5 ya. Bira 5,5 kardas buzur var doğru. Ondan kamay. Haberimiz. Ağları duka varayı bastan. Şaşini mazor narxış mumila doram. To 5,5 kardeşti. Bir ozi şaşini pursideste ya. Mion dorozi. Qay xarobi kalon. Şaşini kardeşte dodagi nesba oldu. Qardarona Gunojin savdoshi 5300 so'm. Qatish baland, xeli Gunojin boriktaray. Kan meshadori bo'ldi, so'za narxi zo'ra. 53. Lekin qatish baland. Oraya molkini yakan. Neyse qismi bitta. Ина тамошобино 4 та буқа савдоши дестай килобаркаш 37 кардестай на якумшай на димуш на сия сеймшаро на чормша на ҳар чорша 37 сомони килобаркаш пурсидестай додаги нест 38 ним боша метябаш моли савдо дорам соҳиб 39 мега харидор 37 мега нами 4 та килобаркаш пурсидестай додаги нест ҳозираштам авдоро ина дутта буқаи тайёр фарбе 14 муомила дора ҳардуша яҷоя 22000 кардас бозор килобаркаш 37 пурсидай килобаркаш 37 пурсидай надодам бардоро ина барои калон барое ки айши буромадагай бешира меша уна иша 1100 сум харидааст иша 1200 калон иша бародаро ина дута қишқоро тамошо кунед қишқорое ки ҳамин аҷоибот фарбешидага наршане ки аниқ нафаҳмидем ҳамин қаша фаҳмидам ки ҳардуш 11 гузаштааст ози ма дунбошам нишон медиҳам тамошо кунед чӣ қишидага ман худам калон кардам ҳардуш 11 гузаштааст нима дигар маъмур азия ким маъмур азия маъмур азия шуда Neş вообще что? Ҳардуш 11 гузаштаги абарда. Бардори ҷа барро савдо шудааст. Ай 650 сар мешава 700 750 800 не калонуш 1050 сум гуфт чун ҳамин қаша фаҳмидем бародаро 5000 сум гузаштаги айнам дита калон ята ёки дугои бародаро барои калон нару мода аралаш 1200 будааст муомила дора 5 таша якҷоя бозор 1040 сомонӣ кардааст надодааст 1040 сомонӣ надодааст бародаро
бародаро ина барои элита савдо шудааст не думбол паро дорад 1100 сими ҳамаш язоя савдо шудааст паро дошам паро дорад 1100 сими Kimin dori? Mamur Aziya ина бояте дига пушка иш чанд омад Mon ne diyorum da? не намёӣ 730. 730 анаиш 730 омада ина барои мода 900 сими ҳардуша карда истад будаги нест 900 сомони барое ки айши буромадаги ина бародаро ғуноҷин савдо шуд ғуноҷини тоза хеле барои молкиниям барои куштарам созай 6300 савдо шудааст 6300 6350 сумшамидааст 6350 бародаро дар онҷа видеоро ҷамъбаст мекунем касе то онҷаша то охирша тамошо кард дар комментарий рақами 11 бинависем касоне ки то ҳамҷара тамошо кард бародаро